салом алейкум тамошобинон ба ҳаводорони канали Libos TV. Имрӯз дар бозори Корвонем барои шумо имена куртои нав омаге ҳамёра абзор мекунем. 12 дарвоза мен 6 рият ҳамҷода ма апашка дорем. Мо дуконира бисёр сёмка кардагем. ҳамин ҳози бо куртои навинка овардагем. Вам бибинед ҷа устиношай баъд ина гулша шумо дуртай ноз мегиред шумо бибинед гулша ина пешаш полни рост зар ҳалқати задаге нархи 200 сомон 200 сомон. Ай размер чанд то чанд дорем апа то 56 то 56 ай 46 то 56 размера ина апамшон доран. Чанд та расветка дорем ами зарду 5 сиё 5 расветка сиё бардови кабут ам буброшон айҷада оз ман ишоншон метавонам ана дим маркашай ина дим навинкаи ки ҳастанд иём то 56 апа иём то 56 нархшон 200 сомон. ҳанам ҷоҳоз кадомиш ки нами шумо наворда мебинед анам биё ина 200 сомон. айё чанд сомиян апа иё 250 ана иё 250 ина иём 250 ина марҳамат ина пулнаш ина расветкошон иё 250 сомон. те касе ки ома наметона бозор каси бозор омада наметона марҳамат занг мезана мо дастафтар дорем. ина 3 метр бараш барои занакои кишодпӯш бараш 3 метр будааст. беҳад духтои наван аҷибу духтои нав. ана ё абаё ана абаё чанда япа 350 сом. иё 350 сом. Яча пеш биёр апа хуй ки биёр худат намиёй худат намиёй. ай худаш 350 сом ана не и 400 сом ана 350 вайш 350 иш 400 сом худаш тоха анами абая ҳисоб мехӯрам. абая платья двойка ҳай платья двойка хати 400 сом двойка ҳам платья дорам и комплект ая значит ҳам курташ будастай ҳам курташ будастай ҳам болошда абая ин нархи 400 сом. марҳамат ина бибинед остинош хеле сваровски санхати чикадаги урӯшотшон нағз будааст. платья дора абая ина 300 сом будааст. 5 та расветкаш будааст. ина марҳамат бо ин тарафа нишон метиҳем ҳанами чизое ки ҳоз шумо экран мебинед анаи ҳоз 350 сомона и платья абая платья абая беҳад зур мулоим спортивния ина чорта расветка дора нагиношам будастай баъд киса дора ай дута барош киса доштааст спорт класс. ана и гурбушинай и 300 сомона 300 сом 300 сом ай сафедша и амамай и ҳамаи расветка дора и абая 250 сомона 250 сомона ё абая курта платья абая бисёр ҳар ҷода ҳастай димсошам ҳастай не ки япам фақат класс якумсошам ёра ина нигаҳ кунед ки шумо ки ҳамаи чизое ки япам дора хушрӯтара ина ҷа яктай дига абая ҳастай и двойка ана ё двойка 400 сомон. ина марҳамат дукони апай сабо ё вақт чанд бор мо апама сёмка кардаги ҳастем чизо зангаш бизанед бисёр дастафкош хубан клиенту жалоб намекунанд вообще ана чизое ки ҳозир шумо нишон додам ҳай марҳамат касе ки дар канал обуна нест обуна шава ҳамин чизое ки ҳозир ҳастай занг бизанед касе ки обуна шудаги лайка бумона ҳамин чизоро падилиса кунад ана хеле киртакҳои хушрӯи намхели зардак ҳастай 5 та расветка дора заказ кунед то размери 56 дорем ай зарду то 56 сирф сафед кабуд осмонӣ ҳамаш ҳаст.